дар шаҳри Хуҷанд шӯъбаи корҳои дохилӣ нисбати хабарнигори оҷонсии Тоҷ Ньюс Қамари Аҳрор парвандаи маъмурӣ боз кардааст. Мақомоти милиса Қамари Аҳрорро барои итоат накардан ба амру талаботи ходимони милиса гунаҳгор мекунад. тибқи ин парвандаи маъмурӣ ӯро то 15 рӯзи ҳабс ё ҷарима дар ҳаҷми то 200 сомонӣ таҳдид мекунад. худи хабарнигор мегӯяд моҷарое бо милиса ба ҳангоми сабти навор дар як мусобиқаи варзишӣ рух додааст. ва ҳоло дар хати видеоӣ бо мо аз шаҳри Хуҷанд худи хабарнигор Қамари Аҳрор қарор дорад. Қамар, салом ва хоҳиш мекунам бигӯяд ки асли моҷаро чӣ буд? дар рӯзи 6 августи соли равон дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд мусобиқаи даври ниҳоии мусобиқаи байнахалқӣ оид ба дарёфти ҷоизаи Иттифоқи шӯравӣ Исмоил Ҳамзалиев доир мегардид. дар қатори дигар журналистон ман низ ба он даъват шуда будам. ва вақте ки варзишгардухтари тоҷик Мавзуна Чориева бо рақиби худ варзишгардухтар аз Ӯзбекистон ворди сабқат мешуд ва мо хостем ин манзараро ба навор гирем ва аз наздик аккосӣ кунем. вале дар ин ҳангом як корманди полиси шаҳри Хуҷанд Сангинов Бахтиёр омад ва хост то ин манзараро ба навор нагирем ва аккосӣ накунем. вале мо ба ӯ фаҳмондем ки ин вазифаи касби мо аст ки мо иҷро карда истодем. ва шӯъбаи полис бурданд ва ҳудуди 3 соат пурсуҷӯ карданд ва аз ман баёнот гирифтанд ва санади айбдорӣ низ тартиб доданд. шумо хабарнигори вилоятӣ ҳастед ва шояд шароити кор барои шумо ва ҳамкоронатон дар минтақа аз шароити масалан Душанбе фарқ мекунад. чӣ чолишҳое дар баробари кори хабарнигорони минтақавӣ дар вилояти Суғд бештар пеш меояд? ҳамраҳии журналистон низ назар ба вилояти Суғд дар маркази ҷумҳурии Тоҷикистон бештар дида мешавад ва далели ин ҳамон чанд ҳодисаҳои боздошти хабарнигорон дар вақти иҷрои касбишон буд ки созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи журналистӣ ва ҳамчунин ҳамкасбон нигаронии худро нисбат ба боздошти ғайриқонунӣ милисаҳо изҳор мекарданд. вале ин чиз ҳам вале бо ин вуҷуд ин чиз эҳсос мешавад ки аз рӯзе ки қазияи боздошти 3 соатаи ман дар тамоми хабаргузориҳо нашр шуд, дар қатори дӯстон ҳамкасбон низ аз вилоят тамос мегиранд ва ҳатман нигаронии худро изҳор мекунанд. ташаккур. хабарнигори оҷонсии Тоҷ Ньюс Қамари Аҳрор дар бораи қазияи парвандаи маъмурӣ барои итоат накардан ба амри ходими милиса суҳбат мекард.